алайкум, тамошобинони азиз, хуш омадем ба канали мо. Имрӯз камтар булочка кардания. Хай дидестен дар чӣ мешурӯм. Баъд не боронай бача. Вай, шумо да гуфтум як чиза нозукии ҳамин булочкара бо фаҳмонам, барое ки бисёр мумкин баъзетон донем, баъзе одамҳо надонанд. Иҷада ман шира гарма кардам. Шири ман як пиёла шир буд, як пиёлаи дига шири ғавсай меким. Як пиёлаи дига оби ҷӯш рехта меша, хали ҷӯши ки вай ҷӯшидагие. Як пиёла хали дар даруни шири гарм бодохтам. Анака аралашш кардам, шира камтар ширгарм кардам. Хеле ҷӯши бад боша, бад вай мешава. Дрожа андозем, дрож месӯзад. Баъд ҳам шакарш андохтам, ҳам дрож. Вақте ки ширгарм шуд, ширгарми ханакакам не, хеле ширгарме ки хай маълумай уже аха гарми бадам набошад, дрож месӯзад. Ин нозукие ки дрожи мо опара мешава, ку дрож кор меша, мисол ба кор мебиёя ё намебиёя, истифода баремеша. Анам хе дрожи мо нем хали меша. Баъде ки 15 минут шир, шакар ва дрож. Анам хеле хафкат дрож, нам хали болош бинен сафед шуд. Маълумай уже. Анам хали шуд, значит дрожи мо дрожи нағзай объёмӣ хушр меша. Ҳастае дрожое ки дам наметнам, подводит кардагия, хали ҳолатҳо бисёр шудагия. Ман фақат ки ҳамихе мекунам, хамири нон дам, адели ҳамихе дрожа камтар об қатӣ ва шакар аралаш мекунӣ. Беҳад нонам хушрӯя, бӯи дрожам мегира баъд шакар. Анам хали баъд ман як дона тухм меандозам, камтар руған, ним бакал руған меандозам ва я охирда меандозам ки хамир ай даст мо ҷудо шавад. Тамошо кунед, ози шуриданша штатив надорам, хай обични меамед як дона тухм, камтар дига руған меандозам, мешурум. Баъд пухтанша нишон медиҳам чӣ хели булочка мешавад барои чойхӯраки кӯдако. Ина тамошобинони азиз, тестаи булочкаи мо намехе мешавад. Даста намечаспад. Лекин мулоимай. Ҳам мулоимай, ҳам даста намечаспа, барое ки охирда равғанша андохтем, вақти ҳамин шуриданда мулоимаш буд. Ин тестаи булочка ҳаста дар канали ман, тамошо кунед дӯстони азиз. ҳол ман силкаша мемонам. Вақте ки охирда ки меғавҷаен, ҳамин шуридестену хамира вай мекунед. Ба равғанша меандозена, уже дига да даст намечаспа, ҳам мулоимат мекунед. Мебинед чӣ хеле мулоимат. Мемонед мераса боло шуд, анха пакет хати мепӯшонем. Мериста то расиданша расид, баъд чӣ формае ки маҳсулае то мепазем. خاتم الأنبياء يا سيد المرسلين يا رب العالمين الله الله صل على طه الأمين الله الله في كل وقت وحين الله الله املأ قلبي باليقين الله الله ثبتني على هذا الدين الله الله واغفر لي والمسلمين الله الله سارسل النيطيين الله. Ана мехе кулачаора тина кардам, нимша листа кулача карда ҳамхе мондам, нимша ҳамхе ягонхе фигура мекунам. Бисёр тарги кӯдакои ман ҳамира нағз мебинанд, шакар қатӣ. Беҳад ширинаки ба маза мебиёя. Яхелша дурнашда камкамаки ҳамхе маргарина аввал шакидам, баъд шакар рехтам. Ина бо ними дигаша бе маргарин кардистам. Чанд донаша маргариндор кардам, вайшам беҳад ба маза мебиёя. Намхе шакар дорад. Ба болоша тухм мешакем, духовкада 200 градусда мемонем. أنت الهادي أنت الحق الله الله ليس الهادي إلا هو الله الله. беҳад булочкои ма как пух омадагиай, ҳамхе мулоимак, воздушне. Бо бинехтон уже мефаҳмед. Саф сафед дарунаша ҳамхе мулоим.
чойхӯраки кӯдако да беҳад бамазза ҳай. Кӯдако ҳами заказ мекунанд ӯ чаям булучкот накадӣ. Гуфтам бия хай бупазам қати ҳамаи чи хӯрданаш удобнияшон чойхӯрак да мехӯранд. ҳам ширинакай. бениҳоят бамазза омадай тамошобинони азиз. дӯстони азиз, мо биромадем бозора ҳақиқат эстем, тарафи бозор рафтестем. Бозоре ки калонай, тамоми чизҳо дар уҷа оптанай. мо як бор гуфтем равем, хай чизҳои дар коримонай уҷа мегирем. Ина иҷара ханшатир будай. иҷара ма худам якум бор дидестам. хоҳиш карда буданд як подписчи ки тарафи ханшатир рафтен, обязательно ҳамҷара сёмка кунед ба мо да бинем. мо пешвақто рафтагӣ будем. гуфтанд беҳад махбушон будай. хай беҳад шаҳри нағзай, шаҳри хушрӯай. чанд кас гуфтанд бисёри баъд шумо таъриф кардед. ба таърифа ҳастай. ханшатир ягон вақте ки насиб бошад дарунаш даромада навор мекунам. тамошобинони азиз, инами тарафҳое ки ине ҳозир ма ки сёмка кардистам, анами тарафҳоро ма умуман сёмка кардагӣ нестам. якум бор и тарафш мерам. иҷа да леви берег, прави берег дора. астанарам бениҳоят калонай. ма худам ҳолиам сарфам намерам чанд ҷоҳоша хай через телефон кофта мерем. интернет ҳарчи ки ҳастай, зинда буд интернет. через интернет ҳамаи ҷоро меёвӣ. ҳоле ки интернет набошад қазоб мекашидем. то такси заказ мекунем, то ҳамин автобусоша мебинӣ кадом вақт да куҷо расидестай, да куҷо мебиёя, кадом остановка да ҳами автобус территорияи мо ҳам да интернет мезанӣ, ҳамаш меброя. медонӣ ки кадом тараф равӣ, рафтанаш осон мешавад. ма камтар навора тезда мондам. тамошобинони азиз ки беҳад бисёри бад буд. дили ҳар яки шуморо нагира. ҳамхе кам суҳбат карда ҳамроҳи шумо меравем. савол буд камтар аз мактабошон маълумотен. мактабшон бениҳоят мактаби нағзай. забони русӣ бисёртар фаншон забони русӣ мехонанд. ҳастай забони қазоқии худшон англисиро мехонанд. қазоқӣ камтарай. ранги забони давлатӣ дар мактабҳои русӣ мехонӣ, ҳамон қадарси забони ами қазоқишонай. хай гудако фаҳмидестиянд, мега дастим ҳам қазоқӣ маълима мефаҳмона, ҳам ҳавая бо переводи русӣ мекуна ки группа ё русскияй. ҳастай ки полни группа ҳама забоно бо қазоқӣ боша. беҳад нағзай. то аз синфи 1 то синфи 4 питанияш ҳамун столовиш бесплатнияй. то 2 соат дарс мехонанд, медуранд столовишон авқотҳои бамазза метияншон. мактабшон бесплатнияй тамошобинон ва бурдану овардан ҳамаш автобусошон бесплатнияй. ягон чи мо расход кардагӣ нестем дар мактаби ҳамиҷа. тамоми ҳамии давлата мактабош бесплатнию, раҳкирош то автобусош ҳамаш бесплатнияй. омадем расидем анами бозори калоншон буда. ина оптови складошон ҳамами то хӯрока, то пӯшока, то ҳами чизе ки дар коруд ҳастай. поёнтаракш дар ранги бозори Султони Кабир буд. стройматериало оптови иҷода ҳами хӯрокаву либос ҳамаи чи ҳаста. ярмаркаҳо ҳамаи чизе ки бихоҳӣ иҷода миёвӣ. камтар гуфтам навор кунам. ами курткаҳошона мебинем. детский курткаҳо барои духтарам агар маъқул шава мегирем. хайр ки нашуд бо дигар ҷо меравем. ина рафтестем ҳозиҷа дар ядои либосош сар мешава. баъд аз даниё да хӯрокай. ана иҷа курткаҳои детскиёшон 300 сомон, 350 сомон, 250 сомон. тамошобинони азиз, мо ҳозир ай бозор омадем. бозора нишонтон додам. диден ҳам бозора мо рафтем, гаштем. ҷарам ранги корвон будай, ҳамаи чи доштай. лекин курткаҳош маъқул нашуд. качествоҳош уқа хушрӯ не. китайский ака хитой да. баъд вай дуюмаш ки хали ғавси хушрӯ не ту никард. ба мо омадем ҳами магазиное ки дида будем. дами пеш магазини пешхона Остин ҳастай, Gloria Jeans ҳастай. ами курткаи ҳами ба вайки ки да буд. хай ини вайки ки мехостагимо уже тамом шудай, размери гуфтагимо нест. ба гирифтем ай Остин якта анам хали плаш бори плашай бо ғавсе ха качестваш ҳам ха материалш маъқул шуд. необычнияк барои ними духтари калоним да.
мактабда барои ҳозирда манем хеле асени гирифтем, вале зимнида борошон ягонта зимни курткои ғавси хушрӯ надоштанд, насиб када боша, баъд зимни вақт шава мерам мегирам. Ира гирифтем мо 290 сомони ҳами ак тоҷики қати мешада 290 сомон ҳам хеле как плашай бо ҳам ғавсакай дырнышда бинен хеле утеплённый дора бо камтар синтефон дора дырнышда хай хушрӯ ак фирминияйда биги пуш я бор навози дахтари ман мепуша ба шумо тамошо кунед. Ина ман боз специально тёмно-синий гирифтам ки мактабда хеле чизи ярки напушанд. Хай хушрӯак хеле дароз гирифтам бо гармак боша. Иҷода бисёр шона нигоҳ кардам каротки мепӯшидиам. Хай ҳавош хунука иҷода ай суби хунукиш бисёр дарозтараш хубтарай бо гармтарак мегира. Пуштадор ку капюшон дора бо капюшон дора. Ина как ҳам плашай ҳам гармакай хушрӯак хунда маъқул шад. ҳоле дидем иқа чиз зимни чизо бисёр овардаги нестанд, ҳози ҳамаш асенияй. Иқа шапкои зимни баро ғавса гуфтам бикомшон ки наёфтам. Хай ҳастаю тункакай бо детски чай иха як уже подросткови размерои калонтарай наёфтам. ҳоле иншоалло и ҳафта мумкин биёя уже хунукиё иҷа сар шад. Бо иқа шапкашон мегирам, ҳар душта мегирам шапкои ғавс. хурсанд шудем ки ҳамин маъқул шуд. 10 намуда дидем дига аёд ман буромада ки сёмка кунам ҳар намудуша. Ҳамин маъқул шуд. Ина тамошобинони азиз, ай бозор омадам. Якта ҳамин косае ки мада дар кор буд, я хамир мекунӣ ё хай чизе ки дар коре ки ҳами барои пухтан чизи ай ҳама лозимаи даркори рӯзгор ҳамияй мода бе ин намешудай ҳам 10 рӯз меша бе ин ман натонистам. Тамошобинони азиз, баъд ай чӣ гирифтам ам хали чӣ мекунанд ку салат сабзигӣ мекунанд. Ман мехостам ки калонуша гирам. баъд бо истодам фикр кардам, гуфтам ҳамин майдашам хуба най кучхе мешава қа салат сабзигиро ёд кардем. ҳамин зимистон шава ҳамин хел мехоҳе ки фақат салат сабзигӣ капусти ҳам хали салатҳои зимни истеъмол кунӣ. ина тамошобинони азиз, бо ҳамин чӯве ки ман пелмена заҳмат кашидам ва ай набудан ай ночорӣ буд, ака гуфтам ин лайфхак меша ки одамое ки надоранд меша беҳаваям, яки камтар вақта мегира, камтар вақт бисёртар сарф мешава. ман хостам ки якта гирам камта калон боша, дарози бадам неста. ина ҳа иёра ҳамин хона худаш буд, ҳамин чизи ҷӯш мондагиян стола безеб кадиян. инами столаш ҳама калон наёд, лекин ина бинед тамошобинон, ина ай тарафто иҷара стол ҳами қаямҷаша безеб кадиян, сӯзондиян. баъд дӯстони азиз, ман ҳамира на калонша гирифтам, на майдаша гирифтам. бинед средняй чӯ хеле ҳастае ку майдача. бо гуфтам яки золае ки самбусаи мантуай тори ҳамида ман тинук мекунам, фатири қат мекунам, баъд и удобнитарай да калонтар. баъд фикр кардам, гуфтам иш бо хубтарай биаи мегирам. бо бориктаршам буд, гуфтам камта ғавстаракш боша, барое ки тинук мида мумкин ҳами удобнитар боша. барое ки ай ҳами чӯбо дар ҳама хонам 2-3 доштам. Якташам меовардам, мешуда майдатарам доштам. Хай наовардем, ака сумко вазбин меша гуфта. ин ҳамин чизое ки ай ҳама даркори ман ҳами буд. ман бояд салат кунам, хали хамир мекунам, бо хамири нон мекунам, да и ягон чӣ мепазам, боли майдашам мегирам. дӯстони азиз, майдаш беҳад барои салат нағзаи мада кришка доракаш. хай ина чизои даркори ман. дӯстони азиз, ба ҳамин влога ба охир мерасонам. дар паноҳи Аллоҳ бошен то наворҳои оянда.